қарор аст нархи нерӯи барқ дар Тоҷикистон то соли 2025 паёпай боло бурда шавад. Гарон намудани нархи барқ яке аз нуктаҳои барномаи наҷоти ширкати барқи тоҷик аст, ки ҳукумати Тоҷикистон таҳия кардааст. ҳамкорам Абдулло Ашуров ба таҳқиқи ин мавзӯъ машғул буд ва ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Абдулло, салом. Хуб, нахуст бигӯ, ки чаро болоравии нархи барқ то соли 2025 идома мекунад ва оё аз ҳоло маълум аст, ки қимат чӣ қадар хоҳад буд? салом шаҳло. мувофиқи барнома нархи барқ тадриҷан боло меравад ва танҳо соли 2025 ба ҳолате мерасад, ки хароҷоти барқи тоҷикро рӯйпӯш кунад. мувофиқи барномаи қабулшуда қарор аст нархи барқ солҳои 2020 ва 2021 15% ва солҳои 2022-2024 8% боло равад. ташхиси аудиторияи барқи тоҷик собит кардааст, ки танҳо дар соли 2017 ин ширкат аз фаъолияташ беш аз 3 миллиард сомонӣ зиён дидааст. мақомоти барқи тоҷик мегӯянд қарзи ширкат ба беш аз 22 миллиард сомонӣ муодили 2.4 миллиард доллар расидааст. аз ин ҳисоб 1 миллиард сомонӣ он қарзи аҳолӣ гуфта мешавад. ҳукумати тоҷикистон барои иҷрои тарҳи наҷоти барқи тоҷик аз бонки ҷаҳонӣ ва созмонҳои дигари байналмилалӣ кӯмаки молӣ хостааст. аз миёни созмонҳо айни ҳол бонки ҷаҳонӣ барои кӯмак ба тоҷикистон ризоят дода эҳтимол дорад дар доираи барномаҳои барои натиҷа тарҳи наҷоти барқи тоҷикро низ сарпарастӣ кунад. хуб Абдулло, магар ба ҷуз аз гарон кардани нарх ягон воситаи дигаре нест ва суоле аз ҳама муҳим, оё сокинон имкони пардохти пули барқ бо чунин нархро хоҳанд дошт ё хайр? шаҳло, дар як таҳқиқот иқтисоддонҳои бонки ҷаҳонӣ боло бурдани нархи нерӯи барқро барои ба эътидол овардани вазъи барқи тоҷик як амри ногузир хондаанд. аз ин рӯ айни замон бонки ҷаҳонӣ эътироф кардааст, ки болоравии нархи барқ ба буҷаи хонаводаҳои нодор албатта зарба мезанад ва маҳз гароншавии нархи барқ эҳтимол дорад тақрибан 58 000 хонаводаро зери хати фақр қарор бидиҳад. бинобар ин бонки ҷаҳонӣ барои кам кардани таъсири бади гароншавии нархи нерӯи барқ ба хонаводаҳои фақир дар Тоҷикистон ба ҳукумат пешниҳод кардааст, ки дар як сол на камтар аз 400 сомонӣ ҳукумат ба онҳо ҷуброн пулӣ бидиҳад. айни замон ҳудуди 100 000 хонавода дар 40 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ камбизоат эътироф шуданд ва солона 400 сомонӣ кӯмакпулӣ аз давлат мегиранд. қарор аст то соли 2020 ҳама минтақаҳои кишвар шомили ин барнома шуда ҳудуди 200 000 хонавода аз ин кӯмакпулиҳо баҳраманд шаванд. сипос Абдулло барои суҳбат. ман ҳаминро ёдовар мешавам, ки дафъаи охир моҳи ноябри соли гузашта нархи барқ дар Тоҷикистон 15% афзудаву ҳоло барқи тоҷик 1 киловаттсоат нерӯи барқро ба аҳолӣ наздики 20 дирам мефурӯшад.